ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо даркорай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номераи имо ба саби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран астае ки мо бошад навора сар мекунем. то охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиса кунед. Дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастаи бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмасрӯр гуфтагӣ аст, дар ҷамоати Гулобод пеши яъне ки маҳаллаи Мирзобек. бародарон ҷойша ки нафаҳмидед аз соҳибашон тамос гирифта мегирен. пеши лаби раҳи калон мегӯяд 300 метр дарунтар ҷои беҳтарин ай. обшим 14 сотиқаи қариб ки хозаминшон 10 дар хона кардаги хонаи баланд, хонаи пастак, 10 дар хона дорад ки ремонтҳои беҳтарин кардагӣ ҳастай. ошхона, дегдонхона, аловхона, баня, кухни, обшим чорлӯби ангур, дарахтони мевадиара, ду таи дига ҳаммом дар берун, рӯи ҳаволи полни худ стяжка, гирди хона полни худ маҳкамай. хобхона обсоди шаҳри пастият мега ҷои зура мега беҳтарина, мактаб, мағоза, ҳама чизо дар наздикиш ҳастай. хоб, фурӯхта мешавад бо нархи $110,000 ки дӯстони азиз боз арзон ва муомила мекунем. мега соҳибшон ҷои беҳтари 14 сотиқ замин, 10 дар хона ки барои чанд оилаи калон ин хона мешавад. кадоме мехарад мега бо арзонтар, кадомете ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. лаби раҳи калон да мега соҳибшон, рӯи ҳавлиш битон. рақамошро кор мекунам, маромад тамос гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастаи бародарон ҳам хона, ҳамчун ҳам замин ҳисоб мехӯрад. қарор дорад дар райони қумсангир, яъне ки деҳаи маҳсунқулӣ гуфтагӣ аст, маҳтумқулӣ, кӯчаи аҳмад. ами маҳтумқулиш агар хато хонда бошад, узри зиёд, кадоме ки медонад худаш фаҳмид. хоб, обшим 10 сотиқ замин бародарон ки 14 хона фундаменту деволошам бардоштагӣ ҳаста. деволош нимуш якта калидор обсвет дариҷа дорад. заминиш калона ки 10 сотиқа замин шуда бо семичкам ки ҳарчи мекорам бардар, яъне ки карчка чизе ки хонен оби, замини оби ай. хоб, як калидори дароз кухни баня уже деволош бардоштаастай, срочно мефурӯша мега, пули банк додан кора мега, ба ҳамин хотир камтар суми заруртар дар кора мега. соҳибшон ҳуҷҷатош 100%. нархаш 60,000 сомонӣ. боз ҳамира мега муомила мега дариҷа полни худ одамо зиндагӣ доранд, ҷои соза мега, замини оби мегири, хона давомша, яъне давометӣ ҷои беҳтарин. 60,000 сомонӣ савдо мешавад. маромад рақамошро кор мекунад, тамос гиред аз соҳибашон катӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ ҳастаи бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки пойтахт, райони Фирдавсӣ, Гулбута, назди мактаб, садиқ, мағоза ҳаминҷа мега. дӯстон ки наздикиҳои корвон ам мешавад, ҷои беҳтарин, яъне ки бо маълумоти пурраша мегирен. обшим 2 сотиқ замин дорад ки 14 хона кардагии тайёр, якта калидор, баня, кухни, ванна дорад. ҳамин дуруни хонаҳо мега 80 квадрати метр мега, бо ҳамаи чизи чораш мефурӯшем. ремонти беҳтарин, гирди хона маҳкам, рӯи ҳавли полни худ, яъне кафел ҳам хел чизо задагӣ аст. брӯчатка дӯстон ки беҳтарин ҷодай. падвалам қатиш дора мега, ремонтҳои замонави, термис, кондитсионер, кухни, ванна бо чизи чораш бо сифати баланд мега омода кардаем. яъне ки беҳад мега расход шудагӣ аст, сум дар кора, ба ҳамин хотир фурӯхтасиян. 510,000 сомонӣ нақшай бо савдо ҳам дорад. 4 дар хона, кухни, баня, ҳар як кадомш ремонт дорам, падвал ҳамаш қоидавӣ. мактаб, садиқ, бозор ҳамаш наздикӣ шуда ҳастай. дар рақамошон имо, ватсап, телеграм дорам пайваст, кадомтон мехарен боз арзон мекунад. агар ба шумо маъқул шуда бошад, маромад тамос гирен. шумо агар амхали хонаҳои фурӯшӣ ё ки замин, квартира, мошин, мағоза, техника дошта бошед, метавонед сурат ва маълумотро роя кунед. мо намихе реклама фурӯшда мегузорем. квартираи фурӯши навбатӣ ҳастаи бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Шоҳмасрӯр гуфтагӣ астаи 7 километр.
як хонага квартира аст бародарон дар сеюм ошина қарор дорад 24 квадрати метр. Обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, отопление дорад. Хона бо нархи арзон фурӯхта мешавад 180 000 сомонӣ. Боз муомилам дорад мега соҳибшон райони Шоҳ Мансур 7 километр дар сеюм ошинаш қарор дорад. Кадоме мехарад мегӯяд бо арзонам мекунем, хай бисёри бад не, камтар арзон мешавад. як хонага 24 квадрати метр. Обсвети шаҳри қоидави ҳастай. Ба кадоме то ки маъқул аст садошона тамос гирен, боз муомилам дорад. аз шумо хоҳиш мекунам ки лайк бепул амона имконат бошад ва силкаи навори моро дар ватсап мотор тадлиса кунед. раҳмат барои дастгириётон. замини фурӯши назди ҳавлигӣ аз бародарон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар соҳили дарёи кӯфарниҳо гуфтагааст деҳаи сумбула, яъне ки шаҳри ҳисор дам дохил мешавад бародарон. ҷои беҳтарина мега замини обияй барои дача, барои хона кадан ҷои беҳтарин. 4 сотиқ замина мега дарахтони адута мевадиҳандам дорад, лаби об астай, бо нархи 148 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сертификат, ҳуҷҷат ҳамаш 100% замини обия астай. вариантҳои алишӣ ҳам дорад, метавонем ки вариантҳои худона пешниҳод кунем. кадоме мехара мега бо арзон мекунем шаҳри ҳисор пеши дайрои кӯфарниҳо. хоб рақамошон кор мекунам, маҳрамат тамос гирем, бештар маълумотои пурра ва аниқша аз соҳибашон пурсида фаҳмида гирем. квартираи фурӯшӣ астаи бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Зарафшон гуфтагааст соҳибшон. як хонага квартира астаи бародарон дар дуюм ошина қарор дорад 38 квадрати метр. хоб дом 4 ошина мега дар дуюмаш қарор дорад ки обсвет ошхона баня кухни дорад. хоб наздикии дом да мегад мактаб, мағоза ҳамин хел чизо ҳастай. бо нархи 290 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз арзон ва муомила мешавад мега соҳибшон. дай рақамо мегад имо, ватсап, вайбер пайваст аста. агар ки номеро кор накард ки занг зад нашуд мега дар ватсап ё ки вайбер нависа мега имо дай фарқ надорад. 290 000 сомонӣ ки 38 квадрате духонага бори ҳисоб мехоҳад, метавонед ки духонага кунинша бо арзонам мекунем мега соҳибшон. бародарон чӣ маълумоте ки соҳибшон пешниҳод кардагааст мо ба шумо фаҳмодем. ба кадоме то ки маъқул аст маҳрамат тамос гирен, лайка фаромӯш накунед. замини фурӯши назди ҳавлигӣ астаи бародарон қарор дорад дар шаҳри бохтар, яъне ки шаҳри қуғонтепа дар сабзавод гуфтагааст соҳибшон. сабзавод аз бозори ҳоҷишариф камтар болотар мешавад бародарон. ҳамин замини фурӯшӣ астай. 12 сотиқ замин астай ки гирди замин маҳкам астай, замини обӣ астай барои хона кардан. 12 сотиқ замин ҳамаш 100% фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ. бо савдо ҳам мекунем мега соҳибшон. замини обӣ астай, ҳама одамо зиндагӣ доранд, метавонем ки шумо ҳам дар инҷа хона кунем. кадоме ки мехарад мега биёд аз пеш замина бинад мега, бо савдо ҳам мекунем мега соҳибшон. маҳрамат рақамошон мондагааст. кадоме ки аз территорияи шаҳри бухтар замин дар кунем, маҳрамат вариантҳои хуб. квартираи фурӯши навбатӣ астаи бародарон қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар ҷамоати навобод гуфтагааст, яъне ки вайни гарадок, кӯчаи айни вайни варадок ҳамин хел маълумот астай. маршруткаи 47 ҳамин тарафо мегардад мега соҳибшон. сехонага квартира астаи дӯстон дар дуюм ошина қарор дорад 80 квадрати метр. ремонти хона средни, об, свет, темис дорад. хонаро хай бохӯен як ба дили хутон ремонт карда мегирад ки инам хали домои пастакай ай берун хай ремонт дорад, аз дурун ремонти квартира средния миёнай фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ ки 80 квадратаи сехонага квартира мешавад бародарон. бо арзонам мекунем мега кадоме ки мехад аз территорияи ноҳияи рӯдакӣ. рақамошон мондагааст, маҳрамат тамос гиред. шумо агар ҳам хали квартираи хонаи мошина чизе ки дошта бошед барои реклама кардан, метавонед ки сурат ва маълумотои пурраша роя кунед, мо инам хел рекламада мегузорем. хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ астаи бародарон инам қарор дорад дар ленский район гуфтагааст соҳибшон ки наздикии пеши вайни база гуфтагааст соҳибшон. мактаб, мағоза ҳама чиз дар наздикиш ҳастай ки раҳи исодам наздик мешавад мега соҳибшон. 4 сотиқ заминаи бародарон ки 4 дар хона кардагӣ тайёра, якта калидор, кухни, баня, дегдохона, оғул, дарахтони мевадиҳанда, об, свет, гирдаш полни худ маҳкам, рӯи ҳавлишам яъне битон кардагӣ астай. об свет мегад пастени астай, хай
хона мегӯяд ҷойи созда мегӯяд ҳама чизои лозимӣ наздикишда ҳаста бо худтон аниқада мегирем. бо нархи 360 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. савдо ҳам дорад. биёен хонара аз пешбинӣ мегӯяд боз савдо мекунем. пешига ами хона кад мегӯяд чанд намуд маршрутка мегӯяд бисёра мегзарад. хонара мегӯяд бо арзон мекунем мегӯяд сум дар кунад. рақамошон аста метавонед ки бо маълумотҳои бештар пурратар аинда зиёдтарша дар ҳамин рақамҳо фаҳмида гирен марама. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастаи бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтагӣ аст дар 46 микрорайон яъне ки 46 да. як хонага квартира ҳастаи бародарон дар 4 ошина қарор дорад. 30 квадрати метр ки откритый лестница обсвет ошхона баня кухня дорад. пешода мегӯяд школа яъне ки мактаб садиқ яъне ки пеши квартира ҳастаи откритый лестница отопленичам пайваст дорад. ремонти хона хай на безеб на хушрӯ ами средни нормал як 60-70% ами хай ремонти хуб аст ки метавонем зиндагӣ мекунем. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 215 000 сомонӣ боз арзонам мекунем мега соҳибшон. 30 квадрате ки як хонага 4 ошина бародарон 46 микрорайон да. ба кадом то ки мақоса бисёр гап намезанем марҳамат тамос гирен бештар маълумотша фаҳмида гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастаи дӯстон қарор дорад дар шаҳри Панҷакен дар деҳаи Баҳор гуфтагӣ ҳастаи соҳибшон. шаҳри Панҷакен суроғаи аниқаш деҳаи Баҳор. 8 сотиқ заминаи дӯстони азиз ки 4 дар хона кардагӣ аст. як калидор баня кухня дорад ки хона хай коробка ҳастаи яъне ки камтар корбуруш ҳастаи чихел десен хона дар соати чиқадар нимхалӣ ҳастаи бо нархи арзон мефурӯшем мега 110 000 сомонӣ. об ҳамаш наздик одамо гирди бармаштам уже зиндагӣ доранд. 110 000 сомонӣ марҳамат кадом то мехарад дӯстоне ки аз территорияи шаҳри Панҷакен хона сироҳ карда. афсус ки хонаҳои тайёр пешниҳод нашид хонаҳои ҳам хел коробка ёфтем ки барои шумо омода кардем. марҳамат тамос гирем. фақат шумо чоп кунед лайка дар як надора монед ва силкаи навори моро дар ватсапи мотон падилса кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастаи дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пеши бозори Балх гуфтагӣ ҳастаи соҳибшон. духонага квартира ҳаста дар 8 ошина қарор дорад. доми 14 ошина ки дар 8-умаш қарор дорад ки лифтуш постоянӣ кор мекунад. 56 квадрати метр бародарон боз як бор такрор мекунам. духонага квартира 8 ошина 56 квадрати метр. новостройка дома ки полни худ уже тайёрай ва омодаи обсвет ҳастаи ошхона баня кухни термис кондитсионер ҳамаш қоидавӣ лифт кор мекунад. отоплени тёпли пол ҳамаш мегӯяд бо сифати баланд яъне ки замонавӣ кардагӣ мега соҳибшон. фурӯхта мешавад бо нархи 330 000 сомонӣ боз арзон муомила мешавад. 330 000 сомон арзонтар мекунем мега вариантҳои алиши ҳам ҳастаи ягон новостройкаи беремотай баремотай боша мега аз территорияи сирка профсоюза садбаргай алиш мекунем дигаша маслиҳат мекунем мега соҳибшон. ба кадоми то ки маъқул аст вариантҳои алишио ки мехарен рақамошон астаи марҳамат тамос гирен. шумо агарам хали квартира хона замин дошта бошен роя кунен фурӯшда мемонем. ин буд 12 хонаи фурӯшӣ то видеои оянда.